Ҳар бегоҳ дар майдончаи варзишии мини-футболи шаҳрчаи ҳарбӣ футболҳои дӯстона мешавад. Имрӯз футбол, мини-футбол байни намояндагони дивизияи 201 ва шербачаҳои шаҳрчаи ҳарбӣ аст. Либоси зарди майли кабутӣ дошта аз намояндагони дивизияи 201 ва либосҳои шаҳрвандӣ варзишӣ аз намояндагони шербачаҳои шаҳрчаи ҳарбӣ. Бачаҳои шаҳрчаи ҳарбӣ бисёр нағз мебозанд ва дар ҳақиқат мо мебинем, ки онҳо ҳисобро ба майли худ гардондаанд ва дар ҳисоб дастболо ҳастанд ва дар ҳақиқат тамошобоб аст. Дар ҳақиқат тамошобоб аст ин бозӣ. Ҳамон вақте ки варзишҳои варзишгоҳҳои умуман хурди ба монанди мини футболро дар ҳама микрорайонҳои шаҳри Душанбе сохтанд, мо дидем, ки наврасони футболбозони навраси тоҷик пешравиҳо дар футболи ҷаҳонӣ карданд ва умедворем, ки боз дар оянда ҳам пешравӣ хоҳанд кард. Ана яке аз пешравиҳои он ана ҳамин сабаб буд, ки боз ҳисобро баробар карданд намояндагони дивизияи 201. То сабти мо бозингарони шаҳрчаи ҳарбӣ даст боло буданд ва акнун интизор мешавем голи охиронро. Ана аз ҳамин ҳисоб, ки чунин майдончаҳо пайдо шуданд, вақти худро дар варзишу дар ҳамин бозиҳо, ки бачаҳо сарф мекунанд, роҳу усулҳои футболро, ин бозиро аз худ карданд ва наврасони футболбози тоҷик пешравӣ карданд. Бозӣ хело ба шавқ мегузарад. Дар ҳақиқат ҷиҳати техникӣ як голи дигар боз ҳарбиёни 201-ум дивизия заданд ва умед мекунем, ки ин охирон нест, бозӣ боз шавқмандтар хоҳад гузашт ва комбинатсияҳои гуногунро мебинем, ки имкон ҳаст. Ки бозиро баробар кунанд. Бисёр олӣ, бисёр олӣ, техника ҳаст, вале андаке боз кӯшиштар кардан лозим аст. Кани, кани, офарин, камтар пештар давидан лозим. Шояд коркарди ана ҳамин дастурамали бозиҳои мини футболро аз тарафи кумитаи варзиш шояд коркард шавад, то он паҳн шавад ва нозукиҳои ин бозиро аз худ кунад. Кани, кани, андаке, андаке бозингарони. Офарин, офарин, бозӣ баробар шуд. Бозӣ баробар шуд. Андаке дар тану ҷусса бозингарони 201-ум дивизия бузургтар ҳастанд. Ман ин чизро барвақттар гуфта будам дар масъалаи акселератсия, яъне қад баланд шудани қадди наврасон, баланд шудани ҷомеаи мо албатта вобаста аст аз ғизои дуруст. Мо имрӯз имкон дорем, ки ин чизро роҳандозӣ кунем. Агар ана ҳамин қоидаи ғизохӯрӣ, як усули таъсиркунии он ба сиришт ва дар ину он бозиҳои ҷисмӣ ё корҳое, ки мекунанд, кадом ғизоҳоро хӯрдан, ман мо донишкадаи ғизо ки дорем, инро албатта бояд такмил дод ва онро дастраси мардум кард, ки дар ин ё он беморӣ, дар ин ё он кор, дар ин ё он варзиш кадом ғизоҳоро истеъмол кунем. Ва ҳамагӣ 15 сол дар кор аст, ки қадди миллат баланд шавад. Аз ин, яъне дуруст истеъмоли ғизоҳо, дар хурди витаминҳои лозима, аз он ҷумла витамини Д, ки устухон бақувват шавад, калсий. Ва мо дидем, ки гол зада натавонистанд. Боз ҳуҷуми бачаҳои шаҳрчаи ҳарбӣ. Ана ҳамин тавр 15 сол ҳамагӣ лозим аст, ки қадди миллат дигаргун шавад, дар вақте ки ғизои дуруст истеъмол мешавад, вақте ки моддаҳои лозимӣ дар бадан мерасанд. Ва сиҳатшавӣ ҳамчунин аст. Агар дуруст ғизои дурусттар хӯрад, он вақт тезтар сиҳат мешавад, чунки организм имконоти муқобилият карданро пайдо мекунад. Сиришт доруҳои худро ҳосил мекунад, гормонҳоро ҳосил мекунад. Албатта, як чизи хуб ва як чизи муқаррарист. Боз ҳуҷуми бачаҳои шаҳрчаи ҳарбӣ ва бисёр як техникаи хуб. Офарин, гардонда шуд. Масалан, агар йод нарасад, ҷоғар мешаванд, оҳан нарасад, камхун мешавад, калсий нарасад, бемориҳои дигари ки. Ҳуҷум, ҳуҷум, ҳуҷум! Офарин, бисёр зарбаи хуб, вале аз штанга боло рафт. Ана ҳамин тавр чизҳои лозимӣ ки расид, албатта, бисёри бемориҳои ҷисмӣ гум мешавад. Умедворем, чунки мо имрӯз тинҷӣ дорем, истиқлолият дорем, мо имрӯз имконҳои зиёд дорем, ки дастовардҳои чӣ башарият ва чӣ ҷомеаи худамонро дуруст истифода барем. Ва офарин, офарин, бисёр мавқеи хуб. Ана ҳамин тавр, бачаҳо, метавонед бегоҳӣ омада меҳмони мо шавед, нури дида, тоҷи сар, ва футболҳо, бозиҳои хубро дар ин майдончаи мо бубинед. Боқӣ салом, сиҳатӣ, ободӣ, тинҷӣ, амонӣ ва хушбахтии хонаводаи шуморо таманно дорем. Ана бозингарони 201-ум дивизия дастболо шуданд, меҳмон ҳастанд. Албатта, фикр мекунем, ки дар оянда боз шумо, ки чун ба меҳмонӣ омадед, боз бачаҳои шумо аз микрорайонҳои шумо шояд боз ғолибу дастболо шаванд. Боқӣ салом.